ҷоми амонатбонк ҳанӯз моҳи августи имсол шурӯъ гашта буд ва инак ба марҳилаи ниҳоии худ расид. айни замон дар толор бонки сармоягузорӣ ва қарзии тоҷикистон бо бонки эсхата барои дарёфти мақоми сеюм бозӣ мекунанд ва баъд аз ин албатта финали дербоз интизор миёни дастаҳои Орион банк ва бонки миллии тоҷикистон. акнун мебинем ки дар ин финал ки ғолиб меояд. дар ин бозӣ дастаи бонки эсхата чандон муқоимати сахти ҳарифи худро эҳсос накарда бидуни мушкилӣ ғолибиятро ба даст овард. бозингарон ва мухлисони дастаи шикастхӯрда бошад иллати бохтро ба таври зайл шарҳ доданд. бачаҳо чӣ шуд ки бозиро бохтед? мо ҳар чанд кӯшиш кардем. соли аввал аст ки то ин марҳиларо омадем. ҳар чанд кӯшиш кардем. мо тренер надоштем. аз сабаби надоштани тренер мо бохтем. хай дар солҳои оянда кӯшиш мекунем ки мо финал бироем ва кӯлоҳои баланди ҳамин футзал расем. шумо бе сармураббӣ то ҳамин бозии нимфиналӣ расидед? бе сармураббӣ ва ягон бозингари профессионал надоштем. мо худмон машқ кардем, тамрин тамрин кардем, хай то ҳамин марҳиларо расидем. шумо чӣ гуфтанед? мо ҳамчун як мухлис дар ҳамаи бозиҳо иштирок кардем ва хулас рости мақсад миннатдорем ай бачаҳо то ин марҳила расиданд. хай бо кӯшиш мекунем соли оянд бо дар финал бозӣ кунем. баргузории ман ҳамин мусобиқаҳо хуб аст ки мисол шумо ба кормандони банкро аз ҳамон ба қавле ки аз утоқҳои коритон ба майдон меорад. ин хеле варзиш худаш як сарҷамӣ аст, дӯстӣ аст. мо мехоҳем бисёр ҳар мусобиқаҳо байни банкҳо шавад, мо иштирок кунем ва бо якдигар дӯстӣ пайдо кунем. ин хеле хуб аст. ине ки ин бозӣ идома мекард, дастаҳои Орион банк ва бонки миллии тоҷикистон иштирокчиёни финал омодагиро ба финал оғоз карда буданд. албатта то оне ки бозӣ барои мақоми сеюм ба анҷом мерасад, бозингарони бонки миллӣ дар ин ҷо омодагӣ мебинам. мегуфтед ки чӣ гуна омодагӣ доред ва чӣ гуна ба ин финал расидед? салому алайкум. албатта ки ин заҳмати якҷоягии тими бонки миллӣ мебошад. то ба ин сатҳ расидан ба финали ҷоми амонатбонк баромадан, албатта ки тамринҳои хуб гузаронда шуд, бачаҳо заҳмат кашиданд ва имрӯз финал насиб гардид. кадом бозӣ аз ҳама мушкил буд дар раванди ҳамин бозиҳо? ба фикри шахсии ман аз ҳама бозии мушкил барои бонки миллӣ ин бозӣ бо тими бонки Душанбе Сити. аз чӣ ҳисоб мушкил буд? бачаҳои онҳо ҳирфавитаранд ё ин ки? бале, аз ҳисоби техникӣ хуб дар он бозӣ худро хуб нишон доданд. албатта ки ҷавонтар буданд. аз ин ҳисоб бартарии хуб ҳам доштам. шабозҷон, акнун ман мехостам дар бораи баргузории мана ҳамин ҷом чанд ҳарфе мегуфтед? бале, албатта омояи гаштани футбол дар кишвар, дар ҷумҳурӣ барои саломатии мо шумо албатта ки фоидаовар аст. мо тарафдори онем ки дар миқёси кишвар, дар миқёси ҷумҳурӣ чунин ҷамоматҳо, чунин чорабиниҳо, мусобиқаҳо бештар ташкил карда шаванд. рақиби имрӯзаи мо бениҳоят рақиби сахт аст, бонки миллии тоҷикистон. то он даме ки мо ба финал баромадем, мо бо бисёри дастаҳо бозӣ кардем. яке аз дастаҳои сахттарин ин бонки эсхата ки имрӯз ҷои сеюмро ишғол намуданд, бениҳоят дастаи сахт буд.
аз бозии имрӯза мо интизор ҳастем дар сатҳи олӣ мегузарад ва мо ғалаба мекунем. дар як ҳоли мутантан ҷоми мусобиқа ба майдон бароварда шуд ва ин масъулиятро бозингари мунтахаби футзали занонаи тоҷикистон Карина Мирзоева ба дӯш дошт. баъди садо додани суруди миллии тоҷикистон финали дербоз интизор оғоз шуд. пошиданест ки ҳамаи дастаҳои дар ин мусобиқа бозӣ мекарда усулан дастаҳои ҳирфавӣ нестанд. агарчи дар ҳайати дастаҳо баъзан собиқ бозингарони клубҳои профессионалиро ҳам дидан мумкин буд. бозӣ суръати баланд надошт. агарчи гоҳгоҳ суръатафзоии як даста ба ҳолатҳои хавфнок дар назди дарвозаи дигарӣ боис мегашт. дар ин гирӯдор дастаи бонки миллии тоҷикистон афзалият дошт ва ҳамин буд ки онҳо ҳисоби бозиро кушоданд. султоншоҳ мирзоев тӯби якуми дастаи худро вориди дарвозаи сироҷиддин бобоҷонов кард. бо гузашти чанд дақиқа Орионбонк як ҷавоби сазовор ба голи ҳариф гуфт. шоҳрух маҷидзода тавозунро дар ҳисоб баробар кард. ин нуктаро бояд зикр кард ки вақти ҷудошуда барои бозиҳо на 20 дақиқаи тоза балки 25 дақиқаро бидуни истивақт ташкил мекард ва дар дақиқаи 23 дидор Аҳлиддин Ғаниев дигар бора бонки миллиро пешсаф кард ва бо ҳамин ҳисоб дастаҳо ба танаффус рафтанд. дар оғози қисми дуюм ҳам бартарии бонки миллӣ намоён буд. бо гузашти чанд дақиқа аз шурӯи ин қисмат онҳо голи сеюми худро заданд. баъди ин гол бозӣ як нав тунд шуд ва дар қисматҳои алоҳидаи майдон муноқишаи бозингарон рӯ мезад. дар пайи чунин як муноқиша довар Мансур Эргашев, яке аз бозингарони калидии бонки миллӣ, ва Шоҳрух Маҷидзода, муаллифи голи Орионбонкро аз бозӣ берун кард. бо рафтани Мансур Эргашев бозии бонки миллӣ якбора коҳид ва ташаббус пурра ба дасти Орионбонк гузашт. зиёда аз ин Шерзод Ҷумаев дарвозабони худро ба ҳайси бозингари изофӣ истифода кард ва маҳз ӯ як голи зебоиро вориди дарвозаи ҳамтои худ кард. сипас навбат ба Ибодулло Назиров расид ки сараввал ҳисоби бозиро баробар намуда баъдан дастаи худро ба пеш баровард. дар идома бозингарони Орионбонк боз ду голи дигар ба дарвозаи ҳариф зада ҳисобро 6-3 ба нафъи дастаи худ карданд ва ин ҳисоб то охири бозӣ боқӣ монда Орионбонкро ғолиби мусобиқаи ҷоми Амонатбонк дар соли 2025 кард.
чуноне ки пеш аз бозӣ мо гуфта будем, имрӯз худо хоҳад бозии мо аст. чуноне ки дидед, дар қисми аввали бозӣ мо 3-1 бой дода будем ва дар қисми дуюм мо ҳамаи қувваи худмонро ҷамъ намуда бо 6-3 дастаи бонки миллиро мағлуб кардем. Орион Бонк ҳамкорӣ ба хотири фар дод. Тоҷикистон ба пеш! қисми якум хеле вазмин гузашта, қисми дуюм ҳама бачаҳо нағз бозӣ кардан, пас напас. ва ҳамин сабаби бод хел мекунам аз ҳисоби рақиб монда шуданаш мо нағзтар бозӣ кардем, ғалаба ба даст овардем, чемпион шудем. мо дар қисми аввал ба ҳисоби 3-1 ғолибиятро ба даст оварда иста будем ва аз ҳисоби хасташавии бачаҳо ва корти сурхи гирифтаи бозигарамон ба мо хеле таъсири калон расон. аз ҳамин сабаб бо ҳисоби 6-3 бой додем. дастаҳои ҳариф пурқувват буданд, мо хеле кӯшиш кардем, ба ҷои севум расидему, ба онҳо ғолибият хай мушарраф гашт. Орион Бонк чемпион шуд. бениҳоят дастаи хуб бозиҳоро мо тамошо кардем, хеле ҳаловат бурдем барои бозии Орион Бонк. табрик мегӯем Орион Бонкро барои ҷои аввал. ба ҳамин тартиб дастаи бонки Эсхат мақомдори ҷои сеюм гардид. дастаи бонки миллии Тоҷикистон ҷои дуюмро касб кард ва дастаи Орион Бонк барандаи ҷои якум ва ҷондори мусобиқа гашт. Отлично прошло, мне даже понравилось, игра была насыщенной, прям эмоции, прям вау было, одним словом. Немножко отличается, да, от женского футзала? Ну, Страсти какие-то эти самые. ну, как бы, да, отличаемся мы все равно, но в целом в большом формате не отличаемся, также выходим и играем. Просто более мужчины, они как-то играют, больше эмоций, могу сказать, и более страстный уже футбол они играют, футзал. Мои впечатления в первый раз, ну, конечно,